ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчананд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Барои ҳамин наворро то охираш тамошо кунед, ҳар як кадомашон номерошона мемонем. Агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан дошта бошен, маъраматон ки шумо сурат маълумотша дар WhatsApp экранмада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Баъд дар имза навори мо дар чӣ мошин рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастад Opel Hatchback срочно фурӯшӣ, Toyota Corolla 1 ҳастад японка, ҳастад тракторои беларусский фурӯшӣ, ҳастад ВАЗ Нива бо нархи арзон, ҳастад грузовой Lambo Tanger бо нархи арзон, ҳастад Opel Caravan бо нархи арзон. Дӯстони азиз, Mercedes-ои Sechka ҳастад ва ҳастад Mercedes-ои Zaychka ҳастад фурӯшӣ, ҳастад ВАЗ 21014 ҳастад Opel Vectra ҳастад ва ҳастад Daewoo Nexi ва дигаран маркаи мошино аз территорияи Россия ва аз территорияи Тоҷикистон ҳам алиши ҳастад, ҳам фурӯшӣ нархҳои арзон кардем ва курси имзо бошад 126526 сомону 50 дирҳам. Навора самаги маърамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки грузовой Lambo Tanger, ки грузовой Lambo хитоя дӯстони азиз, ира бу Tanger мегӯянд. Ҳар каса чӣ хеле ки маъқул бошад срочно фурӯшӣ грузовой Lambo. соли бори 2008 сол ҳастад ки дӯстони азиз моторуш як ҳастад, мошин бен экономия, мошин тоза кард. Дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ моторуш як 2008 сол, светои сафед, балонлатикори номерош транзит. дӯстони азиз, дар срочно мегӯяд фурӯшӣ ҳастад бо нархи 32000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. ва ин мошин яъни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Дӯстии Халқо сеюм базаш мегӯяд, яъне ки ноҳияи Шомансуд. Дӯстони азиз, Дӯстии Халқо сеюм база, яъне ки ноҳияи Шомансуд, шаҳри Душанбе дар онҷа қарор доштааст. нархша мегӯяд 32000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд, мекунем срочно сум дар рукаи мошинча мегӯяд 100%. айни сезони ҳам халии мошина ҳастад, мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ. якумаш рақамҳои TCL дастии рақамҳои Тоҷикистон кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия ирашта WhatsApp дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот ягон саволи зудӣ дар рақамҳошон занг занед, ки дар WhatsAppшон ба шумо фаҳмонда медиҳад ва муомила мекунанд. мошин транзит аст, маърамат срочно мошинчаи беҳтарин. мегзарем ба дуюм трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастад ки срочно қатъи плуг чизил ҳамаш комплект. трактори беларусский MTZ 80, соли бори 1986. коробка механика дӯстони ҳолати трактор беҳтарин аст. трактор мегӯяд як дасткаштаги ҳастад. дӯстони аз қатъиш мақсад чизил плуг ҳастад, қатъиш комплект метиҳанд. трактор мегӯяд 100% мегӯяд мақсад ки соза меравад я пол оборот мегӯяд заводид мешавад. аккумулятори нав дорад. балон мегӯяд 60-70% ҳастад. ҳуҷҷатош бучидаги ҳастад. хадавой мегӯяд дорад. ҳамин хел соҳибшон маълумотро наистиям. ва дӯстони азиз, алиф намеша то қад суми холя қатъиш инчунин чизил плуг дӯстони аз комплектае. нархи ҳамаш қатъи 65000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. ва ин трактор қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. дӯстони азиз, ноҳияи Хуросон қарор дорад, деҳаи Раисвей. хоб якумаш рақамҳои Билайн дастии ахираш 54 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия, инашам ахираш 54, инашта WhatsApp дорад. якташ рақамҳои Тоҷикистон, якташ рақамҳои Россия WhatsApp дорад. дӯстони азиз, трактор мегӯяд беҳтарин ҳолат дорад. нархша нархи арзон, таъинболи қатъи иққа чизо комплект қатъи Беларусия MTZ 80. дӯстони азиз, срочно шахсоне ки мехарем маърамат занг занем, маълумотои пурра аниқша аз рақамҳошон гирем. маърамат ва нагуфта намонад шахсоне ки мақсад трактори фурӯшӣ дорем, мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки бошад, мо реклама фурӯшда мемонем. маърамат сурат маълумот шуда рақамҳои боло буда 2020 WhatsApp, имо, Telegram рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ Нива сай бо адрон ки срочно фурӯшӣ. ВАЗ Нива мошинои советский. соли бори 1990 ҳастад ки сӯифориш бензини холияи мотори 6 литри простой. коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз документҳои мошин мегӯяд бучдаги ҳастад, моторуш мегӯяд 100%, хадавой мегӯяд сол. дӯстони азиз, бензини холия ҳастад, балоншон мегӯяд навай. бо бештар маълумотша хитон мегирем. нархи мошина мегӯяд 15000 гуфтааст, боз арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Айнида 15000 сомон ҳастад, муомила дорад.
Оиди мошини шумо агар маълумот хӯнагаред на рақамҳои мегафон дастии ахираш 01 ва рақамҳои дуюмаш рақамҳои тисел шассе инашда ватсап доранд. Ҳар ду рақамҳошро рақамҳои соҳиби мошин ва рақамҳои шасседа ватсап доранд. Документош бучага дӯстони азиз. Баллон мақсад чи хадавои мотор соза мега соҳибшон. Бо метавонед ки мошина аз пеш рафта дорем ки маълумотша дӯстони азиз худтон гирем. Срочно фурӯш тоқа дӯстони азиз фурӯши ҳастай алиш намешавад. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай баъдро ки дар кузифи хечебек фурӯши срочно ва алишӣ соли 46-1993 ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлияи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин дӯстони азиз як дасткаштагияи беҳтарин ҳолате. Хоб ҷои пӯсидагӣ задагиш меган варид умуман надорад. Яъне ки 100% мега чашка-пашка ягон ҷош пӯсидаги варид надорад дӯстони азиз. Хоб ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи октябр утилизатсия мегӯяд кардаги ҳастай, 4 та баллон мегӯяд 100% нав ҳастай, хадавои мегӯяд пачка ва нархи мошин 27 000 сомон ҳастай. Боз камтар муомила мешавад ё ки ба ягон Opel Astra G караван бошон мегӯяд болоиш сум метем. Ягонта мақсад ки Astra G караван бошон мегӯяд болоиш сум метем дӯстони азиз. Инам хеле мошин катӣ. Ин мошин дӯстони азиз мошин як дасткаштаги ҳастай 93 сол яъне ки беҳтарин ҳолата як хел ай соли 97 мақсад ки сайсиянашон зурам. Қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз, яъне ки Мискинобуда дар деҳаи Заркамар. Заркамар дӯстони азиз обши маълумотша бухтон мегирем. Заркамар. Хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 93 рақамҳои соҳибшон кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои Россия 75 инашда ватсап. Рақамҳои Россия тоқа ватсапи холиш ва рақамҳои блогираш кор мекунад. Хоб варид парид мегӯяд дорад ҳуҷҷат дӯстон қатъи утул кардаги аст 4 баллон нав. Ай обши хеле маълумото марамат занг занед вариантҳои алишрам пешкарӣ ва сумаки 27 муомила дорад. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Jag ҳастай баъдро ки японка буда. Toyota Corolla Jag намхали соли 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 3 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча мегӯяд чотка сайстиянӣ. мошин дӯстони азиз яксола ҳуҷҷат кардагӣ ҳастай. Утилизатсия мегӯяд дорад. Аккумулятораш мегӯяд пачка, 4 та электропакет, маслаи коробка, маслаи мотор ҳамаш алиш кардагӣ. Баллон мегӯяд 70%. Мошинча мегӯяд чотка дӯстони азиз. Бен ёд экономия дӯстони азиз ва мақсад ки ҳуҷҷат ва утилизатсия мегӯяд нав амин ва қарибӣ кардагӣ ҳаст, яъне ки як соли дига ҳастай. Хоб дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 47 000 сомон дӯстони азиз. Боз муомила дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки Гаравотида дӯстони азиз. Ноҳияи Дӯстӣ ҷамоати деҳоти Гаравотӣ, обшин да Гаравотӣ, Дӯстида. Хоб 47 та савдо муомилаш дар назди капоти мошин. Хоб ин ҳамин рақамҳои дастии соҳибшон ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳои 00 ватсапам дорам. Оиди мошини Toyota Corolla шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволо иловагӣ бошад дар рақамашон занг занед, ба шумо моша фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунад. Чӣ хеле гуфтам? Toyota Corolla-и японка дӯстони азиз. Ира бо баъзеҳошам Corolla-и афғони мегӯянд. Ин астояқош иш бо яъне зурош аст, яъне ки японкаш дӯстони азиз. Ин мақсад ки ё нархошон дигаам. Хоб дӯстони азиз мошинча чоткаи хелае ки дар дасти як одам гашта марама шахсоне ки мехаред нама занг занед маълумотро гирем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи хечебек соҳитҳои бритшампан. соли 46-1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷат утилизатсия солона дорад. Мотор дӯстони азиз соз мегӯяд ҳуҷҷат дорад. Дискаҳои рамашка соҳитҳои бритшампан салонашам тозае. Акар ростига бо маълумоти пураша хутон бо мондагиша мепурсем. Мошин мегӯяд срочно фурӯшия. нархи мошина мегӯяд 41 000 мегӯяд соҳибшон боз мегӯяд арзон муомила мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдада. 41 000 сомон ҳастай бо муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволо иловагӣ бошад барои аниқтари фаҳмидани шумо ина рақамҳои биландшо ва рақамҳои ватсапшон бара ман занг занед. 41 000 сомон ҳастай. аки мошин мегӯяд тозакай, аки бисёр не хай камтар муомила мекунем. тоқа суми хӯли ҳастай марама. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Vectra A. соли 46-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия мегӯяд кардагӣ, баллонш мегӯяд нав.
газ бензин мега кор мекунад бо 4 дискалкои фасон. Хайнам хали чизо доштае. нархи мошина мега 20000 мегем бо арзон мегад мекунем камтар ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Тарихи телефон мега савдо намешад. Мошина мега аз пеш омада бинем. Балон чӣ хеле гуфтам нав у солона тунад ҳуҷҷат дошта намедонам чанд қадам мондаги утулам кардаги астае. нархи мошини 20 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марамат занг занед. дӯстони азиз хоҳиш ки лайкотона занен фаромӯш накунед. чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментариямон нависем ва пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ВАЗ 21014. соли бори 6-2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега соза инчунин ҳуҷҷат мега дорад, утилизатсия мега дорад. хоб мақсад ки нав мегад мотор кардаги ҳастае. дӯстони азиз мошина хай мондагиша аз пеш рафта мебинед неки намедонам ки ҳуҷҷат ва утилизатсия чанд қаш мондагӣ неки мега дорад соҳибшам хел маълумотоша пешкаш кардагие. нархи мошин 14000 сомон аст. дӯстони азиз боз камтар мегад муомила мешавад агар ки шумо успед кардед дар насибтон бошад ки мошин кузовной чихелай бо хайра ки рафтаи нарнавур хай хушу метавад созаи баъд ҳуҷҷатам дошт накард утилиш ҳамиш бо хай пилуса нархша нархи арзон монда. мошин дар Душанбе рақамошон марамат занг занед. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. мерседесои Е-класс зайчик срочно фурӯшӣ. соли бори 6-1996 сӯзишвориш газ бензин мотор 2 коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега солона ҳуҷҷат дорад. утушанеу ҳуҷҷат мега дорад. хоб мошина хай ки мақсад мотору чиша рафта аз пеш ин мошино галавли ҳамин кузову мотор доранд дига ҳеҷ нест. нархи мошина мега 29000 мега соҳибшон ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. рақамҳои тисел ва рақамҳои дигари шуд дута рақамҳои ҳамин айсоибошунаем шахсоне ки мехарем марамат занг занед. ростга маълумоти мошин хай камтар каса ҳуҷҷат мега дорад мошин созаи срочно дар ноҳияи Ёвон марамат занг занед. дӯстон азиз одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот хоҳем ки дар фурӯш монад рақамҳои болобуда 20 дарои кунем мо реклама мекунем. лайк аз ин наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. Daewoo Nexi срочно фурӯшӣ светои сафед. соли бори 6-1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегад мошини кория мегад мошини ҳолати хуби техникӣ даем моторш мегад Opel. хоб нархи мошина мега 9000 мегем бо арзон мегад мекунем ёки ба ягон iPhone 15 бошон мегад агарам хали вариантҳо алиш мешавад хай намедонам болои бош метан ёки имета намедонам ба iPhone 15 мегад алиша мекунем яъне ки ба телефони iPhone 15 ака ира амхел наистафешон ва сумаки 9000 сомон бо мақсад ки ягон чи муомила доштае. мошин соз мегад мотор малачи Opel. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат рақамош аст мегафон шахсоне ки мехарен ёки алиш мекунен занг занед маълумоти пураша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочно Mercedes-Benz C-класс сечка. соли бори 6-1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад элегантае полни мегад объёмни кадагие. дӯстони азиз хадавоиш мега тӯбча ҳастае газ мақсад ки гази еврочор дорад. дӯстони азиз мошин полни объёмни кадагӣ акнамода ҳуҷҷатош мондаги нест дар чи ира ҳисоб кардан кор дар лавои ҳастае ай ҳисоб кардан кор чанд қа мондагие. нархи мошина 27800 сомон монд нарша соҳиб шудам хел бо мақсад ки камтар муомила дошта яъне ки 27000 сомон қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда бо муомила камтар дорад. хоб ин рақамҳои соҳибшон дасти рақамҳои намедонам мегафона чие мошин дар ноҳияи Ёвон шахсоне ки мехарем марамат занг занед. дигар маълумоти пурра аз соҳибашон. боз ҳам ягон кадоме ки мисол мошини фурӯш дорад дар рақамҳои ватсапи мо рӯй кунем мо реклама мекунем. касе ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошад дар комментари нависед ки чӣ марки мошин ба вай кас дар кор аст нависа мо пешкашон мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. Opel Astra F дар кузофи Караман срочно фурӯшӣ. мошин дӯстони азиз соза мега 100% камтар косметический кор дорад.
соли бароиши мошини 1993 аст, сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд нормални состояние якам хеле адаҷош хеле кор дорад, хеле як краскаш кунед ёки кадоме ки барои кор мегирад барои кор мешавад. Нархи мошина мегӯяд 12900 сомон мондиам бо мақсад ки муомила дорад, яъне ки 12000 сомон аст муомила дорад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. Ина рақамҳои тесели соҳибшон шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумотшо гирем. Мошин мегӯяд нормали состояние гаштесае. Хоб дӯстон нази тоқа суми холия мегӯяд алишна мешавад, срочная барои харидорон муомила мешавад. Ин бод навори имрӯзаи мо. То видеои худо нигҳбон.